Даро пеш аз навора сар кардан як реклами майдак дорум, бо диққат тамошо кунин дар бораи граница. Шахсоне ки регистратсиятон тамом шудага ё ва ё граница гузаштаен, бародаро дута номер мемонум, ҳамин номерои бовария занг бизанен, шуморо ба мошини замонавӣ бурда границара мегзарона сох саломат, аввалаш худо пешатутона мезананд, абрада меора ба манзилтон мерасонанд. Ина рақамошон занг бизанен, суҳбат кунен, аз номи канали мо шуморо хушомадед гуфта бурда оварда ба манзилтон мерасонанд. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Бародаро аз рӯи видео фаҳмидем ки видео дар бораи Дӯстмурод Шарипов меравад. Бародар Дӯстмурод Шарипов нав як 3 соат пеш видео фирдаги ман видеото тамошо кардам. Бародар як дусе ҷош мада интерес шид ки ман ами видеоро кадестам. Кори хайр кардӣ, масалан накардӣ, намедонам чӣ кор кардӣ накардӣ, аммо нигоҳ кардам ки мардума зора дорад ки мада занг назанем, ман кори хайра як мега бигзор аввалу охириш бошад. Яъне кори хайр кардӣ, дар кори хайр ягон ҷода ашибка кардӣ, тура ашибкада қапидан ту и кора бас кардӣ. Мумкин нехеш набошад. Шояд тура кадоме угрожат карда бошад. Ман иша то аниқша намедонам, аммо аз начоки видео дидем ки ман як одам мондум, шояд ҳамин одам тура угрожат кард ки ту зубора бас кардӣ. Зубора ӯ карат гуфта буди ки бас мекунам, бо сар кардӣ, бо имрӯз гуфтест ки бас мекунам. Аммо барои реклама гуфте ки занг мезанед, марҳамат, рекламае ки барои манфиати мардум боша, рекламаш мекунам. Барои зарари мардум боша, яъне намекунӣ. фаҳмо, идеяи бисёр хуб, ташаккур. Аммо дар видео нагуфтӣ ки барои чӣ бас кардӣ зубора. На ӯ караташда гуфтӣ, на ин караташда гуфтӣ. Зубора барои чӣ бас кардӣ? Якта гуфтӣ ки як гап буда ки телефон ман гирон кардан наметавонам, телефон ма гирон мекунам аллакай, яъне телефону ҷаранг-баранг мекунӣ ба гуфти худат, ё ки ду бошид номеро ман алиш мекунам. Ду бошид номерота алиш мекунӣ. Аввал ин касба намегирифтӣ. Агар касба гирифтӣ, бояд то охирша бубарӣ. Бепадвадид. Яъне падвадид наку, масалан тура ҳеч гап ёфта наметавонад, ту корта пеш бубар. Вақте ки ту ягон ҷода ашибка кардӣ, барои ҳамо туда гуфтанд, ту кора бас кардӣ. Бародаро кадоме ами хеле кора пеш бурдан метавонад, бе ашибка пеш барен, иншоалло ки ягон кас шумода гап ёфта наметавонад. Вақте ки ягон гап ёфт, значит ягон ҷода ашибка кардаӣ. На худат мегӯй ку дар тарси ҳароси ҳамон пул бензин нахарам, ҳамон пул ягон ҷода овқот нахӯрам. Бародар, вай пулла вақте ки ҳамон Сбербанка карти Тоҷикистона снимат кардӣ, ҳамон хел снимат кардӣ, ҳамон мишокака пакетака мон ҳам хел рост бубар, битеша дастҳои буш. Ки дар ки хайр кардан, тамом. Вай ҷои пишил надорад ки ман айсари вай расхота кунам. Масалан ту дар кисат пул дорӣ, тура нагуфтиям ки пулта айҷо бигир, ай карта бигир, дар ин кисат будоз ё ки дар ҳамин пула қуш кун. ту худуд расходи пул дори айро рекламот. Агар ки кори хайра ба кала гирифтӣ, пула мегирӣ, ай ҳамон Сбербанк, ай ҳамон банкомат, пакета монди, дар пакет рост бурдӣ, доди дастҳои буш. Тамом облакбар, иҷа ягон ҷои атмазив нест ки масалан қатъи хуршид, ай пул нахӯрам. Бародаро чиза видеоро дароз намекунем, яъне мақсади ма ки агар ки аз уҳдааш мебароӣ, бубар пеш. Ай уҳдааш намебарӣ, дуюм бора, сеюм бора ами коротона такрор накунед. Кадом метавонад ами кора пеш бурда? Як кор кунед ки гаптон наёванд. Агар гаптон ёфтам, бидонед ки номтон дар бад мешава, видеотона мебаранд. боқи худованд ҳамотон нигаҳбон боша. Мақсади видеои маро фаҳмидем ки яъне агар ки тонистӣ пеш бар, натонистӣ кори хута кун. боқи худованд ҳамотон нигаҳбон боша. ҳамин канали ма бародаро як ёрдам кунед, ҳамин канали ма 10 000 шава. аз ҳамотон миннатдор мешавам. канали ма 10 000 подписчик шава, ман худам збор мекунам. Лайкоро меҷиқем.